шоира Саид Аҳмадова хонандаи синфи 7 дастонаш қавӣ ва нерӯманд шудаанд, чун ҳамарӯза баъди соати дарсӣ то 400 литр обро ба хонаашон мекашонад. масофа байни чоҳи об ва манзили волидайни шоира 100 метрро ҳам ташкил намедиҳад, аммо хонаи дугонаҳои ӯ ки ҳар рӯз об мекашанд дуртар воқеъ аст. барои саршӯӣ бошад, ҷогашӯӣ, обхӯрӣ мо аями ҷо истифода мебарем. ҳамаи кори мо бо об, мо бе об ягон кору карда наметавонем. ка вақти об аз канал меояд, об дар ин ҷо пур мешавад ва мо об мегирем. зодгоҳи шоира Бадахшон аст. соли 2001 вақте хурдсол буд, ба дастури мақомот хонаводаи онҳо ба ҷамоати деҳоти Наврӯзи ноҳияи Қубодиён 260 километрии ҷануби Душанбе кӯчиданд. хонаводаи онҳо ба мисли даҳҳо хонаводаи дигар обҳои мусаффои Бадахшонро паси сар гузошта ба ин макони беобу гарм омаданд. оби ин чоҳ ки чанд соли пеш як созмони хориҷӣ канд, тира ва кам шудааст. ҳатто ба гуфтаи сокинон гоҳе нӯшидани он ғайриимкон мешавад. дар вақти зимистон аз моҳи вақти торикистони мо шумо ба лимити совет қувваи барқ бисёр муҳтоҷи муҳим дорад. баста мешавад аз сентябр то моҳи апрел, яъне оби канал баста мешавад. мо дар муддати 8 моҳ беоб. барои ҳамин оби нӯшиданӣ ба мо як дасти кӯмаки амалӣ кадом давлатӣ бошад ё ғайри давлатӣ бошад моро аз ҳамин мушкилот яъне бароранд. розиямо худоидодова ёд дорад ки ӯро соли 2001 гуфтанд онҳоро хонаю шароити хуб интизор аст ва Бадахшонро тарк карданд, вале чун ба Қубодиён омаданд ба норасоии оби ошомиданӣ мувоҷеҳ шуданд, мушкиле ки то ҳол домангири онҳост. гуфтанд ки мерем уҷо ҳамаи чимон тайёр, хонаву дармон ҳама тайёр, фақат бери зиндагӣ мекунед. ҳамаи ягон чи нагуфтанд ки об дорад надорад, ягон чи ба мо нагуфтанд. даъват кардан барои кам будани заминмон, барои зиёд будани аҳолӣ, барои ҳамин. дар замони шӯравӣ ин деҳаро ки он замон майдони кишт дошт, тавассути дастгоҳҳои барқӣ бо об таъмин мекарданд. дар баробари аз байн рафтани низоми пешин дастгоҳҳо фалат шудаву замину ҷӯйборҳо пур аз лой шуданд. ҳамоина рӯзе об набошад, қурбоқа ова мегирем, уна мехӯрем. чанд нафар ҳами ҷо касал шудан барои оби ифлос. ана онам намерасад мон. даруниш кирмои сафед майда як уна медӯшонем, дам мекунем. ана кӯдакои бечора дастошон як нафарам тари айзар биё кашид, дасташ баромад, бурданаш балница. худмон ҳами хел наметонем. ҳоло танҳо бо баланд шудани оби дарьё, овони боришот, тариқи дастгоҳҳои обкашонӣ гоҳ-гоҳ обро барои заминҳои кишт мекашонанд. дар фасли тобистон оби дарьё кам мешавад ва кашондани об ба заминҳои кишт ғайриимкон мегардад. роҳбарияти ҷамоати деҳоти Навободи ноҳияи Қубодиён ва ҳам мақомоти ин ноҳия нахостанд дар мавриди шароити сангини муҳоҷирони дохилӣ аз Бадахшон суҳбат кунанд. дар деҳаи Наврӯз ки 56 хонаводаи муҳоҷирони бадахшонӣ аз ҳамин як чоҳи амудӣ об менӯшанд, мегӯянд ки бо кам ва ифлос шудани оби чоҳ онҳо аз масофаи 6 километрро тариқи хару аробаҳо ва ҳам дастӣ об мекашонанд. онҳо мегӯянд борҳо ба мақомоти Қубодиён шикоят бурданд, вале ба мушкили онҳо касе расидагӣ накардааст. орзуи ман ин аст ки ҳамеша вақт дар қишлоқи мо об бошад, ҳамеша вақт одамони мо сиҳат саломат бошанд.